Агар шумо ба монанди ин кор хоҳед, Алиф барои шумо нест. Ин хел бошад? Не, ин Алиф нест, ин ҳам нест. Ана ин бошад Алиф аст. Бинед, чӣ қадар энергияву чӣ қадар алови чашм доранд, чӣ қадар мотиватсия ва меҳр ҳаст, чӣ қадар ҳама бо шавқ кор мекунанд. Алиф ин ҷоест, ки ҳама хушҳоланд, чӣ алифиён бошанд ва чӣ мизоҷон. Барои ҳамин мо зиёда аз 1000 ҳамкорони хушбахт дорем. Ҳама вақт ба якдигар наздикем, чунки дар Open Space кор мекунем. Имконият дорем, ки озодона фикрҳоямонро мубодила карда, тариқи брейнштормҳо лоиҳаҳои нав ба навро ба мизоҷон пешкаш намоем ва ба монанди ин фаъолиятамонро дар Бохтар, Хуҷанд, Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат, Истаравшан, Панҷакент, Турсунзода, Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Гулистон, Кӯлоб, Исфара, Конибодом, Бӯстон пеш мебарем. Аз кишвар баромадем ва дар Узбекистон низ Алиф кушодем. Хай, бас нест? Не, пас аз он дар Покистон ва Аморот низ дарҳоямонро кушодем. Модарамон бошад дар Лондон аст. Ва ин танҳо аввали роҳ аст. Хуб, ба офисамон бармегардем. Ин Насим. Фикр мекунед, барои чӣ хушҳол аст? Барои он ки ӯ менеҷери хушбахтӣ дар Алиф аст. Бале, бале, дар Алиф мо менеҷерони хушбахтӣ низ дорем. Онҳо бозиҳо, тимбилдингҳо, сайру гашту дигар чорабиниҳо ташкил мекунанд ва моро ҳама вақт хурсанд карда меистанд. Алиф як оилае, як тиме ҳаст, ки мисли алмос мустаҳкам аст ва ҳама вақт ба пеш ҳаракат мекунад. Беҳтарин ҳиссиёт, беҳтарин ҷои илҳом, беҳтарин тим. Медонем, бовар кардан душвор аст. Биёед, аз худашон мепурсем. Ҳар саҳар ба кор омадан хоҳиш аст? Албатта. Челлендж қабул карда маъқул аст? Бе ин намешавад. Зиндагии одамонро осон кардан илҳом медиҳад. Илҳоми асосӣ аз ҳамин аст. Дар умум Алиф чӣ хел аст? Зур, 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 зур. Албатта, ҳамааш зур, лекин як мушкилие ҳаст, ки то ҳол ҳалли онро наёфтаем. Обед куҷо мерем? Дигар чӣ мушкилиҳое ки ҳаст, мо онҳоро кӯшиш мекунем сари вақт. Ой, узр. Ин Ёсуман, ин Шерзод, ин Робия, ин бошад Файзулло. Чаро онҳо сахт ҷиддиянд? Чунки ҳар рӯз мушкилиҳои мизоҷонро ҳал мекунанд, аз пасашон мешаванд ва ҳатто бо тимҳояшон барои роҳати ҳар як мизоҷ талош мекунанд. Медонед, ҳамаи ин нафарон дар Алиф калон шудаанд. Аз кӣ корро шурӯъ карданд, хубаш худашон гӯянд. Ман Сардор, соли 2018 номарасон шуда, корро дар Алиф шурӯъ намудам. Ҳозир бошад, роҳбари шӯъбаи назорати маъмурӣ. Ман Зухра, соли 2019 ба ҳайси мутахассиси шӯъбаи хизматрасонии фосилавӣ корро шурӯъ кардам. Ҳозир бошад, менеҷери лоиҳаи CRM мебошам. Ман Мағфират, соли 2018 аз коромӯз мушовир корро дар Алиф шурӯъ кардам. Айни ҳол ба ҳайси муовини роҳбари идораи маркетинг ва робита кор ва фаъолият карда истодаам. Ман Искандар, соли 2018 аз коромӯз мушовир корро дар Алиф сар кардам. Ҳозир бошад, роҳбари филиали Алиф дар Душанбе мебошам. Қисми зиёди ҳамкоронамон ҳамин тавр мутахассисони зур дар кишварамон ва берун аз он шуданд. Челленҷҳо, навовариҳо, берун аз қути фикр кардан моро ба ҳамин сатҳ расониду ҳамин тавр давом дода истодаем. Шумо низ бо мо ҳамроҳ шавед.